ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. ҳамватанони азиз, канали мо шумо, канали фикри шумо. ҳамеша дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳар яке мо дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободи як ҳамватан, ободи ватани азизамон Тоҷикистон бошем, иншоалло обод мешавем. бародари азиз, дар шаҳри Екатеринбург қарор дорам. мисли ҳар вақта чанд намуд кор дорем барои бародаро, хоҳаро. номраи ман дар зери навор мешавад. занги шуморо худохоҳ интизор ҳастем ва як бародари қадрдони мо дар шаҳри Москов, бозори Южни Воротаба, магазини шахсии худро дорам, хостовар. хоҳиш карданд ки ду бародаре ки коркун бошанд, худохоҳ зиёдам бошанд, худохоҳ ба ҷои кор таъмин мекунем. бародари қадрдони мо дар ноҳияи Айни ҳастанд. кас хеле шуд дар Москов кору фаъолият доранд. вақташ дар Екатеринбург ҳам кор кардагӣ медонанд чӣ тавр мақсад кор вазбин аст. гуфтанд агар бародари Екатеринбург бошанд метавонанд ки мақсад телефон кунанд, билет ташкил мекунем, худохоҳ роӣ мекунем ба Москва. ҷои хоб доранд, хурду хӯрок метиҳанд, документатонам мекунанд. 40 то 50 ҳазор ойлик. агар нақс кор кардед, кора сарфам рафтед, розӣ ҳастанд ки то 60 ҳазор дода бошанд. ҷои хоб ҳаст, питания ҳаст. бо чӣ мепурад бародари азиз? патентона платид мекунанд. рӯзи зимистон ба бовар кунед, кор дар стройка вазбин аст. ҳаракат кунед дар соҳаи бизнес даромада. корро ёд гирифта шумо ҳам бизнес мешавед. бародари азиз, ҳамаи хоҳиш мекардам ки оҳиста оҳиста кори стройка партута ба бизнес дадам. ман дар бораи худам як камтар гап мезанам ки як магазин ба 5 сол кор мекардам. рости гап берун намебаромадам. мегуфтам фақат ҳамин кори ман навзда. аз магазин баромада баъд ман корро дидаму баъд агар секретам нест ки пули ҳисоб нормально дидем. дар магазин баромада вақте як ҷое гирифта шитед, обод намешавад бародари азиз. ҳар ҷо рафтан дар мегӯянд, пирои қадим мегӯянд ки дарахта дар як ҷо сабзонед, широнед месабзад. ҳаққони охир дарахта ки кандед дигар ҷо бурдед хушк мешавад. одама канда бурда дигар ҷо монед хушк намешавад ку. боз худо ба шукр одам дигару дарахт дигар. барои аввал ҳаракат кунед, ҳама кора карда бошед, ҳама кора шавед. як кора қабида нашинед, падработка кунед, ирӯ занед. як кора гирифта ҳозира замон ба як кор кати ҳеч кор карда намешавад. барои аввал ҳаракат кунед, ҳама ҷоя дида бошед. мақсад бародаро, номраи ман дар зери навор мешавад. занги шумо интизор ҳастам худохоҳ. ва видеоҳои навбатия интизор шавед. як модар занг заде буданд, дар бораи фарзандашон хело қисса карданд. бародарои хоҳиш мекардам ки дар охир гап занам ки модароя ғам натетон. модар як инсони ягонаест ки ғайр аз модар ба фикри ман ки фарзанд ба ҳеҷ ки ғам намехӯрад. ғайр аз модар дигар боз дӯст доштани модар фарзандаша ҳеҷ ки дар ин дунё карда наметавонад. барои аввал бародари азиз, дар бораи модар ҳоле як иншоалло як навор мекунем. обязательно як навор мекунем. боқи дар амони алло бошед. гапа зиёд намекунем.